додгоҳи ноҳияи кушонёни вилояти хатлон ду ҷавонро барои ҳамлаву захмӣ кардани як ронандаи ширкати чакан таксӣ ба солҳои тӯлонӣ зиндон маҳкум кардааст. дар ин бора Варқа Зайниддин, ёрдамчии калони доистони вилояти хатлон, ба Азия Плюс хабар дод ва гуфт, ҳодиса шаби 21 декабри соли 2025 ба амал омад. ҳукми додгоҳ 18 апрел содир шуда, дар асоси он бо иттиҳоми ғоратгарӣ ва роҳзанӣ Манучер Саидов 17 сол ва Сано Лутфуллозода 2.5 сол аз озодӣ маҳрум шуданд. ба гуфтаи Варқа Зайниддин, Манучер Саидови 25-сола, сокини ноҳияи Кушонён, ҳамроҳ бо Сано Лутфуллозода, сокини 19-солаи ноҳияи Сангвор, рӯзи ҳодиса дар ноҳияи Кушонён худро мусофир вонамуд карда ба кирокаш савор шуданд. тибқи иттилои манбаъ, онҳо ронандаро ба канори роҳи мошингарди ҳудуди ҷамоати шаҳраки Бохтариён бурда, бо корт ба ӯ ҳамла карда ҷароҳат расонданд. пас аз ин аз ронанда 800 сомонӣ тасарруф карда, ӯро маҷбур намуданд, ки онҳоро ба шаҳри Бохтар барад. ҳангоми ба шаҳри Бохтар расидан, онҳо аз ҷои ҳодиса фирор намуданд.